ва духтарако нигоҳ кунед, шапкои фасони российскиро нигоҳ кунед. 45 сомон буд, 10 сомон акция кардагиан дар Престиж. 10 сомонӣ марамад иҷа духтаронаш ҳастай, писаронаш ҳастай, чанд модело ҳаст, ҳамаша 10 сомонӣ кардан. Бозори Корвон тарафи ина якоша бинен, бо бозори Корвон тарафи Тилобозор духтаро шашум дарвозара подвалаш. Ина магазини Престиж назди лесницадай. Марамад биёин ҳамқа интихоб бисёрай. Ҳама чиро акция кардагиан. Нигоҳ кунен охи, шапкои фасон 10 сомон. Мана кадомеша мегирен 10 сомонӣ. Ина моделакоям ҳастай. Российский. Боз ҳам духтарако магазини Престиж омадагием ва аксияи беҳтарин рафтестай. Қафо намонен аз акция нигоҳ кунен. 25 сомон, 35 сомон бо медонен. Агар 4 та харидорӣ кунен, мисол 4 либос гирен аиҷа, яктаи дигар туҳфа мегирен. Марамад борошон ҳамаш бори Туркию, бори Гуанҷой. Ласинора хушругиша диден? Мана беҳад сифати хуб доранд. 35 сомон, 25 сомон, 45 сомон. Нархошон анам хеле нарх гузориштагай. Ага, и 35 сомон. 4 та мисол шумо я жимпир мегирен, я и мегирен, я и мегирен, 4 та шава яктаи дигаша туҳфа мегирен. Мана и жимпирако 35 сомон. Мана чи хел фасонакан духтаро бинен. Борошон ҳамаш борои хушрӯ. Мана метавонен биёен бозори Корвон духтаро тарафи Тилобозор шашум дарвозаи худи чара диден. Шашум дарвозара подвалаш магазини Престиж. Мана беҳтарин интихоб. Анаи то синфи 4-5 мешидай 45 сомон. Бамбука кайғав сакаки хушрӯ. Марамат барои кӯдакотон метонен харидорӣ кунен. Чанд та расветкаш ҳастая. Мана хулас беҳтарин интихоб дар Престиж шумора интизорай. Мана ям 45 сомон ғавсиша диден духтаро чи ғавсаки фасонакай брукча 45 сомон аз ин чанд та расветка. Ино доставка доран? Инош надорана? Марҳамат бинависен бо. Распродажа рафтестай духтаро дар Престиж нигоҳ кунед 25 сомон шидагай. Анам хежим пираку ва даласкачои фасону хушрӯ. Мана борошон ҳамаш бори Гуанҷу Туркияй бо Престижа. Марамати қа фасонакани ғав сакак. Мана бинен 25 сомон модел бисёрай. Айну чанд сомон? Иёям 25 сомон ласина брижа. Иёям ғав сакаки хушрӯ 25 сомон. Бозори Корвон тарафи Тилобозор шашум дарвозара подвалаш. Ина Престиж духтаро марамад биёен айпеш бо бинен. Ёра бинен духтаро 35 сомон кардагиан. Аҷоиб фасонак будай нигоҳ кунен. Акция рафтестай Престиж да ина 35 сомон. Жимпиракои фасони ғавсак, вандамка, ҳамаи чи доранд худи, вадаласка, ҳамаш 35 сомонӣ. Баъд иҷада бо брижачошам аста. Мана ласина брук ина мино ҳамаш 35 сомонӣ духтаро успед кунен биёен Престиж. Бо медонен касе ки 4 та харидорӣ кунад, 4 та ҳархела харидорӣ мекунад, яктаи дигар туҳфатон метиҳанд. Анаи қисмам ҳамаш 35 сомонӣ. Бинен чи хушрӯанд 35 сомон. Доставка фақат дар дохили шаҳр доранд. Марамад омада натонен, метавонед дархост кунед, доставкатон мекунанд. Бозори Корвон тарафи Тилобозор. Марамад духтаро биёен шашум дарвоза подвалаш магазини Престиж. Боз распродажа духтарако нигоҳ кунед вай жимпирака бинен чи хел хушрӯвай. Ҳамаи ҳамино қиматӣ буданд духтаро. ҳозир акция рафтестай нархшона 45 сомон кардагиан Туркияй. Баъд ин хеле вандамкошам ҳастай ғав сакаки хушрӯ 45 сомон. Ҳамаи цветош ҳаста. Айнаи брижо размери калон доранд. Подростковый 45 сомон. Марамад каседа дар кора ина ёша бинен охи иқа хушрӯчаян ғав сакаки фасон 45 сомон. Ҳатман Престиж биёен духтаро ина ира бинен. Иёра бо метонен комплект кунен. Брижоша модель мефурӯшад, комплект мешада 90 сомон да комплекти фасон мешава. Марамад ини тарафда бо 35 сомона доранд. Бинен ина бодико 25 сомон. Ина жимпирчо вандамко 35 сомон. Ина жимпироям 35 сомона. Айна ё 50 сомона я? Ҳо, ина мана диден 100 сомонӣ будан 50 сомонӣ кардагиан. Абрижо 45 сомона. 60 сом буд, ҳозир 45 сомон шудагай. А и тараф чи? Ана и тараф 45 сомон. Инчунин курткои хушрӯ доранд духтаро Престиж да. Марамад биёен нигоҳ кунен. Ина и акция рафтеста. Ё пеш чанд сом будан? 250 сомона курткои фасона 100 сомон кардагиан дар Престиж.
ира бинен иқа курткои хушрӯ бисёр доштиян подросткови размероям ҳастай аз 100 сомон сар меша қимат то 250 ман 250-280 хулас биёен ҳатман биёен духтаро ин пиракора бинен чи хушрӯчаан барои мактаб мегирен ҳаррӯза да ягон ҷо рафтанда мегирен акса рафтаста 90-100 сомонӣ будан 45 сомон шидагиан мана престижда ҳамаша 45 сомонӣ кардагиан бинен чихе хушрӯай магазини престижа хитон медонен духтаро ки ҳамаш бори гуанҷу туркия беҳад сифатҳои хуб дора молошон ина биёен бо тамошо кунен ана болобдагиёш чандсма инам дошт 85 сомон яса 20 буд 85 сомон штагай ина безрукавкош астай хулас ҳамаи чи меёбен аз престиж аксияи калонтарин рафта истодаи духтаро успед кунену биёен анаи тарафа бинен ина 45 сомонора диден чихе хушрӯчаан духтаракои ёра бинен чихе хушрӯчаан 50 сомоне марҳамат престиж да акция рафтаистай мана фатачо кати юбкачо кати мепӯшани қа хушрӯае нархошона 50 сомонӣ кардагиан ази бо чандтар асветкаш аста инаи моделакоша бинен 50 сомон кадомеша мегирен духтаро инаи қисм даям ҳастай 50 сомонӣ бозори корвон яша бинен цветчам фасон будай бозори корвон тарафи тило бозор шашум дарвоза подвалш духтаро магазини престиж пеш лесницадай мана 50 сомон ай жимпиракои болоям 50 сомая мана 50 сомон баъд инаи ёша бинен чихе фасонан материалошда гап нест мана инаи фасоноша бинен мана ҳамаша арзон кардан 50 сомонӣ пеш 80-90 будай бози 50 сомон шидагай имрӯз духтарако хостум магазини престижа аз дохил шумо нишон дидем бовар кунед иҷода ҳам либосои фасон бисёрай ҳамаш новинка коллекцияи нав марҳамат ҳам духтарона ҳам писарона иҷода ҳам барои мактаб ҳам барои садик ва барои мисол тӯю празднику барои ҳамаи чи либос меёбем барои кӯдакотон беҳад нархошон нархҳои хубай бори хичонай дасти аввалай тамошобино баъд ҳамаш бори туркияю бори гуанҷу мана тройка двойка платя ини тарафда нигоҳ кунен жимпирако курткачо комбинзон чизе ки дар корайтона биёен духтаро престиж мана нигоҳ кунен и тарафа бозори корвон тарафи тило бозор шашум дарвозаи подвали шашум дарвозадаи престиж марамат омада тамошо кунен иёра бинен охи чихе хушрӯчаяне мана беҳтарин интихоб дар престиж шуморо интизорай ҳеҷ тарафа бинен духтаро калонай магазин ҳамаи чи доранд духтаро ина биёен тамошо кунен пӯшонен кӯдакода баъд метавонен харидорӣ карда биненда аз як пижама чанд намудай ҳам духтаронаш ҳам писаронаш мана бинен ина хе куртачаҳои бальниам доштиян диден куртачаҳошонам ҳастай манаи хел ва яко ҳастай пижамаҳои хушрӯ ҳастай нархошон беҳтарин нархай духтаро метавонед бо омада ай пеш мустақилона тамошо карда борошона бинен